қаторкӯҳи ҳисор манбаи ташаккули 6 дарё буда. Дар ин масир дарёҳои Хонақо, Сароб, Сарда, Ширкен, Майхура ва Варзо ба ҳам омада дар ризишгоҳи қисмати ғарбии шаҳри Душанбе дарёи Кофарниҳонро ташкил медиҳанд. дар болооби дарёи Майхура бошад пиряхҳо якарча, кашолаях ва дар хонақҳои кӯҳӣ бошад силсилаи пиряхҳо бо аломатгузории рақамӣ ҷойгир мебошанд, ки манбаи муҳими ғизогирии дарёҳои мазкур буда масоҳати ҳавза беш аз 2000 километри мураббаъро ташкил медиҳад. албатта тамошо ва мушоҳидаи ин мавзеъҳо барои дилхоҳ кас, хусан меҳмонон аз кишварҳои дуру наздик хушоянд хоҳад буд. дар соати муқаррар гардида аз майдони назди театри опера ва балети пойтахт аз рӯи 6 сайрхат сафари иштирокчиёни конфронси сеюми байналмилалии сатҳи баланд оғоз ёфт. дар сайрхати мавзеъҳои бӯстонии шаҳри Ҳисор, ки ба қисмати шимолии шаҳри Душанбе саёҳат оғоз ёфт, тамошои гулгашту хиёбонҳо ва талу теппаҳои сабзпӯш таассуроти хуш мебахшид. роҳҳои тахту ҳамвор, насими гулу боғоти доманакӯҳо басо роҳатбахш буданду дар километри 10 шоҳрои Душанбеи Турсунзода корвони нақлиёти мусофирбар ба тарафи чап ҳаракат намуд, ки яқину дар ҳол шамими гулу гиёҳ ва тамошои он хушлаззате дошт. осоишгоҳи шоҳанбарӣ аз рӯи хосиятии молиҷавӣ ва шароити қабулу пазироӣ дар мамлакат ва берун аз он шӯҳрати хоса дошта. пазироии ҳайати меҳмонон аз ҷониби кормандонаш басо самимӣ буд. духтурони осоишгоҳ ба меҳмонон оид ба усулҳои муолиҷа, ки дар асоси оби шифобахши он сурат мегирад, басо писанд омада, ба онҳо гӯшаҳои гиёҳпизишкӣ писанд омад. осоишгоҳи шоҳанбарӣ дар водии Ҳисор 25 километри дар самту шимоли ғарбӣ аз шаҳри Душанбе дар баландии 1150 метр аз сатҳи баҳр дар мавзеи хушманзари қаторкӯҳи Ҳисор ҷой гирифтааст. оби мадании осоишгоҳи шоҳанбарӣ бо таркиби физикӣ кимиёвӣ бо хосиятҳои шифобахшии худ дар радифи обҳои мадании машҳури Эссентуки барҷом истода аз лиҳози хосияти молиҷавии назир надорад. таркиби ин оби шифоӣ намак, сулфат, хлорид, гидрокарбонат, натрий дошта ҳарораташ 33-36 дараҷа гарм мебошад, ки барои табобати бемориҳои узвҳои ҳозима, ҳаракат ва такягоҳ, асаб, амрози занона, диабети қанд дараҷаи якум ва дуюм, ҷоғар, пӯст давои беҳтарин ба ҳисоб меравад. ба меҳмонон аз кишварҳои дуру наздик духтурони осоишгоҳ иттилоъ доданд, ки ҳамасола ба ин макон садҳо нафар аз мамлакатҳои хориҷ барои муолиҷаву истироҳат омада. истифодаи васеъи оби маъдании шоҳанбарӣ аз чашмаи якум, ки маъданокияш 2-3 грамм/литр мебошад, ҳангоми муолиҷаи беморони берун аз шароити шифохона ниҳоят мувофиқ аст. тоҷикистон басо мамлакати зебо ва нотакрор аст. ҳарчанд мамлакати шумо дорои захираҳои бузурги обӣ мебошад, вале бо дипломатияи баланди об ва инсондӯстии нотакрор ин масъаларо барои сокинони сайёра ҳаллу фасл менамоянд, ки дар ҷаҳон маъруф гардидааст. осоишгоҳи шоҳанбарӣ чанд сол муқаддам аз рӯи лоиҳаи муосир навсозӣ гардида дар ин ҷо чандин иншооти замонавӣ бунёд карда шудааст, ки тарҳаш ба намои кӯҳистон мувофиқ омада барои муолиҷагирандагон басо мувофиқ мебошад. махсусан маркази ташхису муолиҷа, меҳмонхона ва утоқҳои табобатӣ бо усулҳои масҳҳои обӣ, равонпизишкӣ ва терапевтик, ки дастгоҳу таҷҳизоти сохти олмонӣ мебошад, барои барқарорсозии саломатии муолиҷакунандагон аҳамияти муҳимро доро мебошад. ҳамзамон фурсати муносибе буд, ки бардошти меҳмононро аз баргузории конфронси сеюми байналмилалии сатҳи баланд пешниҳод намоем. норасоии об ва дастрасӣ ба он ки мояи ҳаёт мебошад дар бисёр мамлакатҳои қитъаи Африқо ва умуман сайёра масъалаи муҳими рӯз мебошад. дар конфронси сеюми байналмилалӣ дар раванди оби Душанбе масъалаҳои асосии ҳаллу фасли дастрасии сокинони мамлакатҳои камоб баррасӣ гардид ва ман медонам ки аз соли 2018 ин ҷониб дар чаҳорчӯбаи 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор даҳо лоиҳаҳои молиявӣ ба кори амалӣ сар карданд. аз ҷумла дар кишвари Зимбабве, ки ман кору зиндагӣ дорам, ба ростӣ сатҳи баргузорӣ ва ташкилии чунин ҳамоиши сатҳи ҷаҳонӣ назир надорад ва ман ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон миннатдории худро мерасонам. дар идома роҳ ба мавзеъҳои таърихӣ боз ҳам дилнишину гуворо буд. намои қалъаи Ҳисор аз дур ҳам ба чашм намудор буду. садои карнаю сурнак дар девораҳои ин шаҳраки бостонӣ акси садои худро дошту то дуриҳо паҳн мегардид.
барои меҳмонон махсусан аз қораи африқо ва амрико дар бораи таърихи ин шаҳри бостонӣ то давраи асри ҳашт ва баъди он маълумот дода шудааст. Сайругашт дар растаҳояш басо хуш гузашт. меҳмонон иштирокчиёни конфронси сеюми байналмилалии сатҳи баланд баъд аз тамошо ба манзараҳои зебои табиати мамлакати мо экосистемаи нодири он баҳои баланд доданд ва иброз медоштанд ки тоҷикистонро табиат ва ҳаммардумаш сурату сирати зебо доранд. шаҳри қадимии ҳисор бароям басо писанд омаду аз таърихи он барои худ бардошти хубе гирифтам. Аслан ҳама гӯшаи Тоҷикистон нотакрор асту зебои хоса дорад. Дар ҳамин фурсатҳо ман чанд акси ин манзараҳоро гирифта ба дӯстонам ба Ҷумҳурии Қазоқистон ирсол кардам. Дарҳол онҳо гуфтанд, ки ҳатман ба тамошои Тоҷикистон ба наздикӣ меоянд. Бовар кунед, ман ҳамчун иқлимшинос дар ҳамоишҳои гуногун дар ҷаҳон иштирок мекунам, вале чунин сатҳи баланду бонуфуз ва инсондӯстиву меҳмоннавозии хосаро фақат дар Тоҷикистон мебинам. Ба ҳамаи ин пазироиҳои самимӣ миннатдорӣ баён менамоям. баргузории ҳамоиши сатҳи баланди ҷаҳонӣ дар раванди оби Душанбе аз ҳама лиҳоз муҳим ва ояндасоз буду бардошти иштирокчиёнаш аз сайри минтақаҳои гуногуни мамлакат ба қавли онҳо фаромӯшношуданию дилангез ва хотирмон мебошад.